ассалому алайкум тамошобинони азизу арҷуманд. Нашри барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. имрӯз дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳошияи ҷаласаи вазирони корҳои хориҷии давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай дабири кулли ин созмон Владимир Норовро ба ҳузур пазируфтанд. дар ҷараёни мулоқот рӯзномаи кори ҷаласаи вазирони корҳои хориҷии давлатҳои аъзои созмон ва масъалаҳои омодагӣ ба ҷаласаи ҷашнии шӯрои сарони кишварҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай дар душанбе мавриди баррасӣ қарор дода шуд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд ки Тоҷикистон ҳамчун раиси амалкунанда дар созмон вазифаҳои худро мутобиқи афзалиятҳои зикршуда пайваста иҷро мекунад. таъкид гардид ки ҳадаф аз иҷрои вазифаҳо ва амалисозии тадбирҳои қаблӣ рушди минбаъдаи созмони ҳамкории Шанхай ва истифодаи пурраи имконоти он мебошад. дар ҷараёни мулоқот масъалаҳои ҳамкории кишварҳои аъзои созмон оид ба таъмини амнияти минтақавӣ, вазъи мураккаби сиёсӣ дар Афғонистон, пурзур кардани ҳифзи сарҳади давлатии Тоҷикистон бо ин кишвари ҳамсоя, муборизаи муштарак бар зидди таҳдиду хатарҳои ҷаҳони муосир, терроризму экстремизм, гардиши ғайриқонунӣ маводи мухаддир, ҷиноятҳои киберӣ ва ҷинояткории муташаккили фаромилӣ муҳокима карда шуд. таъкид гардид ки созмони ҳамкории Шанхайро лозим аст ки дар самти амният бо созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ, маркази зидди террористии иттиҳоди давлатҳои мустақил ва сохторҳои махсуси Созмони Милали Муттаҳид ҳамкории амалӣ барқарор намояд. зимни мулоқот вобаста ба вазъи феълӣ ва дурнамои муносибати Тоҷикистон бо давлатҳои аъзои Созмони ҳамкории Шанхай, таҳкими робитаҳо дар соҳаҳои иқтисодӣ, энергетика, саноат, ҳамкории байнибонкӣ ва гуманитарӣ зарур шумурда шуд. дар вохӯрӣ инчунин оид ба ҳалли дигар масъалаҳои мавриди таваҷҷӯҳ гуфтугӯи судманд сурат гирифт. идомаи ахбор. имрӯз дар ҷаҳон ваксинаҳои дастрас ҳастанд ки аҳли башарро ҳадди ақал аз 20 намуди бемориҳои сироятӣ муҳофизат менамояд. ваксинаҳои зидди COVID-19 низ баъди озмоиш ва равандҳои назоратии озмоишгоҳҳои бонуфузи ҷаҳон дар асоси тадқиқотҳои илмии васеъ ва дақиқ барои истифода, тавсия ва амалӣ мегарданд. зулфия раҳимзода оид ба аҳамияти ваксинаҳо дар ҳифзи солимӣ ва пешгирии сирояти COVID-19 гузориш омода намудааст. гузарондани ваксина роҳи бехатар ва таъсирбахши пешгирии бемориҳост ва наҷотбахши ҳаёт мебошад. тамоми намуди ваксинаҳо бехатар ҳастанд, чунки онҳо аз озмоиш ва равандҳои назоратӣ дар чанд давра мегузаранд. дар айни ҳол ду намуд ваксина ба зидди бемории COVID-19 ба ҷумҳурии Тоҷикистон ворид гардидааст. баъди ворид гардидан ба мамлакат ва пеш аз оне ки ваксинаҳо ба аҳолӣ гузаронида шаванд, намунаи ин ваксинаҳо дар озмоишгоҳи марказии хадамоти назорати давлатии тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ бори дигар аз озмоиши лабораторӣ гузаштаанд. ваксинаи AstraZeneca истеҳсоли Ҳиндустон ва қаламрои ҷумҳурии Тоҷикистон ворид карда шуд ва ҳамзамон ҳуҷҷатҳои тасдиқкунандаи сифати он аз тарафи воридкунанда пешниҳод шудааст. дар асоси ҳуҷҷати меъёрие ки сифати маводро муайян мекунад ва дар озмоишгоҳҳои мӯътабари байналмилалии ҷаҳонӣ аз санҷиш гузаштанд пешниҳод шудааст. дар асоси ҳамин мутобиқати сифати он дар озмоишгоҳи хадамоти назорати давлати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ санҷида шуд ва натиҷаи санҷишҳо муайян намуданд ки навъи ваксинаи Covishield яъне ки AstraZeneca ба талаботи ҳуҷҷатҳои меъёрӣ мутобиқат мекунанд. намуди дуюме ки ворид карда шуд ваксинаи Coronavac ном дорад. ягон намуд таъсири нохоҳам ё таъсири манфии он ки оқибатҳои манфӣ дошта бошад қайд гирифта нашудааст. санҷишҳои озмоишгоҳӣ мо ҳам муайян карданд ки ин мавод ба талаботи ҳуҷҷатҳои меъёрие ки аз тарафи истеҳсолкунанда ва воридкунанда ба озмоишгоҳ пешниҳод шудааст ба талаботи ҳамин ҳуҷҷатҳо мутобиқат мекунанд. оид ба бехатарии ваксина ва аҳамияти онҳо дар пешгирии бемории COVID-19 аҳолӣ бояд ҳамавақт ба маълумоти боэътимод ва тавсияҳои мутахассисони соҳаи тиб такя намояд, чунки қабл аз додани иҷозатнома
ваксинаҳои ихтироъ гардида ва истеҳсол шуда аз озмоиши ҳаматарафа дар озмоишгоҳҳои бо нуфузи ҷаҳон мегузаранд ва назорати бехатарии онҳо дар ҳама давра идома меёбад. имшабу рӯзҳо гузарондани ваксина ба зидди бемории COVID-19 дар муассисаҳои кӯмаки аввалияи тиббӣ ва марказҳои саломатии шаҳру ноҳияҳо дар сатҳи баланди ташкилӣ ба роҳ монда шудааст. аҳолӣ низ ихтиёрӣ барои гирифтани ваксина ба табибони маҳаллии зист муроҷиат менамоянд. ман Назаров Узар, истиқоматкунандаи ноҳияи Сино, айни замон аз ваксинатсия гузаштам ва аз тамоми шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон хоҳиш менамоям, ки онҳо низ омада аз ваксинатсия гузаранд. ман Тоёриён Дилпазир, истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе, ваксина гирифтам барои саломатии худам. илман собит гардидааст, ки вируси COVID-19 дар соли равон шаклашро тағйир дода аҳли башарро нигарон намудааст. аз ин рӯ дар баробари ваксина гирифтан риояи қатъии қоидаҳои беҳдоштӣ тадбири муҳим ва аввалин дараҷа ба ҳисоб меравад. Зульфия Раимзода, Баҳодури Ҳасанзод, Ахбор. кормандони маркази ташаккули тарзи ҳаёти солими вилояти Хатлон чорабиниҳои зидди эпидемиявиро дар шаҳру ноҳияҳои вилоят боз ҳам пурзур менамоянд, аз ҷумла бо мақсади риояи ҳатмии қоидаҳои санитарӣ гигиенӣ дар байни мардум корҳои фаҳмондадиҳӣ анҷом медиҳанд. ин навбат чунин як чорабинӣ дар ноҳияҳои Вахш ва Ёвон баргузор карда шуд. гузориши Абдурозиқ Азиз ва Зубайдуллои Қодир. кори ситоди вилоятӣ дар робита ба пешгирӣ аз паншавии бемории сироятӣ аз қабл дида пурзур карда мешавад. мутахассисони маркази ташаккули тарзи ҳаёти солими вилояти Хатлон дар доираи нақша чорабиниҳои соҳавӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилоят сафар карда бо мардум корҳои фаҳмондадиҳӣ анҷом медиҳанд. ин навбат кормандони соҳа дар ноҳияи Вахш чунин як чорабинии соҳавиро ба роҳ монда дар баробари таъмини ниқобҳои ройгон ба сокинон ҷиҳати эҳтиёткорӣ ва риояи тадбирҳои беҳдоштӣ дастуру тавсияҳо доданд. аз ҳисоби сохторҳои тандурустии вилояти Хатлон ба мақсади расондани ёрии методи амалии оиди пешгирии бемории COVID-19 дар тамоми шаҳру ноҳияҳои вилоят фаъолона иштирок намуда истоданд. пеш аз ҳама гардиши хона ба хона ва саривақт дарёфту бистарӣ намудани гумонбарони ин беморӣ ва пеш аз ҳама ба мақсади баландбардоштани сатҳи маърифатнокии аҳолӣ истифодаи васеъ аз васоити ахбори омма аз он ҷумла телевизион, радио, рӯзномаҳо, маҷалаҳо, инчунин маводҳои иттилоъотнокӣ дар тамоми бозорҳо, терминалҳои мусофиркашонӣ ва ҷойҳои серодам фаъолона сохторҳои тандурустӣ фаъолият намуда истоданд, ки мақсад аз ин пеш аз ҳама ҷалби васеъи аҳолӣ вобаста ба масъалаҳои саломатӣ ва дар ин замина баландбардоштани сатҳи маърифатнокии аҳолӣ, ки ин мусоидат мекунад пеш аз ҳама ба риояи гигиени шахсӣ, гигиени ҷамъиятӣ, истифодаи ниқоби муҳофизатӣ, риояи фосилаи иҷтимоӣ ва тозаву озода нигоҳ доштани маҳаллҳои аҳолнишин ва худи хонаҳои истиқоматӣ. намоядагони ситоди вилоятӣ аз маркази ташаккули тарзи ҳаёти солими вилояти Хатлон чунин вирусҳои дониста мешавад. кормандони муассисаи кӯмаки аввалияи тиббии санитарии ноҳияи Вахш, беморхонаи марказӣ ва маркази назорати санитарии эпидемиологии ноҳия пайваста бо сокинону ҷамъиятҳои диҳот вохӯрӣ карда дар ин суҳбату дидор аҳамияти риояи қатъии чунин талаботро муҳим мешуморанд. маҳз инобат намудан аз ҳама талаботи беҳдоштӣ метавонад, ки иммунитети шахсро қавӣ нигоҳ дошта аз ҳар гуна маризиҳо ҳифз намояд. ҳаррӯза гардиш хонон карда беморонро дарёфт карда дар таҳти назорат гирифта ба қайд гирифта истодаем. захираи доруворӣ ва пешгирӣ кардан аз бемории коронавирус қадри имкон захира дорем. дар аксияи мазкур мутахассисони соҳаи тандурустии ноҳияи Вахш дар якҷоягӣ бо намояндагони маркази ташаккули тарзи ҳаёти солими вилоят ба сокинону меҳмонони ноҳия, фурӯшандагони бозору нуқтаҳои савдо, ронандагони воситаҳои нақлиёт, ниқобҳои ройгони тиббӣ таъмин намуда дар минбаъда низ худро дар ҳифзи солимии ҷомеа масъулиятнок меҳисобанд. ҳамин гуна тадбирҳои беҳдоштӣ дар ноҳияи Ёвон низ роҳандозӣ карда шуд. кормандони маркази ташаккули тарзи ҳаёти солими ноҳияи Ёвон силсила чорабиниҳои зидди эпидемиявиро ташкил карда дар заминаи ҳамин гуна суҳбату дидорҳо корҳои фаҳмондадиҳии пешгирӣ аз хуруҷи бемориҳоро тавсия доданд. мутахассисони маркази ташаккули тарзи ҳаёти солим якчанд маротиба дар бозорҳои ҳудуди ноҳия буда корҳои оммафаҳмониро гузаронданд, аз ҷумла бо балангӯякҳо баромад карда ҷиҳати пешгирии ин беморӣ гуфтугӯ намуданд бо аҳли ҷамоат дар баробари корҳои оммафаҳмонӣ бошад. дар худи ҳамин бозорҳо
ниқобҳо аз тарафи мутахассисон бо миқдори зиёд тақсим карда шуд. дар доираи омодагиҳо ба ҷашни сисолагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри Истаравшан бо саҳми соҳибкорони маҳаллӣ ба бунёди корхонаи истеҳсоли маводи кимиёвию пластикӣ барои васлу насби дару тирезаҳо оғоз бахшида шуд. бо мавриди истифода қарор гирифтани корхона воридоти чунин мавод коҳиш меёбад. гузориши Мазбут Бобозода аз шаҳри Истаравшан. تا امروز با مسئولین اوستاهای کارخانه و کارگاه‌های استحصال در و تریزه‌های پلاستیکی جمهوری تاجیکستان شیرش و دیگر موادهای وصل و نصب کننده را تاجران از ممالک چین و ترکیه وارد می‌کردند که نرخ‌های گران و سرسانی‌های زیاد داشت. صاحبکاران باننگ و ناموس شهر استراوشان از عائله عظیموف با سروری اسلام و شرف عظیموف برخوردار از دستگیری و همکاری‌های پیوسته اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت رعیت پرور و آبادگر جمهوری تاجیکستان محترم امام رحمان در دایره آمادگی‌ها به استقبال ارزنده جشن مکرم و سعید عمومی ملی 30 سالگی استقلالیت دولتی مملکت به بنیاد کارخانه جدید استحصال شیرش و موادها برای وصل نصب در و تریزه‌های پلاستیکی آغاز نمودند. پس از مورد استفاده قرار گرفتن کارخانه با نام جمعیت دارای مسئولیت محدود شریف روز در اینجا 12 نامگوی محصولات استحصال و پیشکش مشتریان گردانده می‌شود که صرف واردات و وصل کننده محسوب می‌یابد و خاتمه بخش سرسانه‌های استحصال کنندگان در و تریزه‌های پلاستیکی می‌گردد. دستگاه و تجهیزات و واسطه‌های دیگر استحصال محصولات عوض کننده واردات از دولت چین خریداری و به کارخانه انتقال داده شده است. جمعیت دارای محصولات محدود شریف روز در میدان 800 متری طولانی بنیاد می‌گردد و آن را ساختمانچیان گلدست جمعیت سهامی کشاده MPMK اوراتپی شهر استراوشان با صفت بلند و جوابگوی طلبات امروزی معماری شهرسازی بنیاد کرده ایستادند. خرسندی بخش است که فعلا یکشن حجره‌های وسیع موافق برای نگهداری تجهیزات از مملکت چین وارد گردیده، ظرف‌های پر از محلول‌ها و دیگر مواد برای استحصال شیرش و واسطه‌های دیگر جهت وصل و نصب در و تریزه‌های پلاستیکی ضروری علیه بنیاد و مورد استفاده قرار داده شدند. جهت تشخیص عمیق و دقیق محصولات در جمعیت دارای محصولات محدود شریف روز استحصال شونده واردات و وصل کننده صادراتی و بی‌ضرری آن به حیات ساکنان وطن بیشتاسمان در اینجا تشخیصگاه معاصر بنیاد کرده می شود. در این تشخیصگاه صفت محصولات خوشبوی کننده در کارخانه مذکور برای استحصال استفاده اجتماعی پیشنهاد شونده نیز از تشخیص گذرانده می شود که برابر تامین بازار استعمالی کشور بیشتاسمان باز به خارج مملکت صادرات می گردد. کارخانه در سال بزرگداشت جشن فرخنده 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان مورد بهره برداری قرار گرفته 50 نفر قوه قابل مهنت شهر باستانی استراوشان را که اکثرشان از جوانان عبارت هستند با کار دائمی و معاش ارزنده تامین می‌سازد. من بعد مرحله به مرحله کارخانه وسیع گردانیده 12 نمود محصولات صادراتی استحصال و صف کارگران تا به 200 نفر رسانیده می‌شود. محصولات‌های استحصال کننده ما همه نمود این محصولات‌های واردات عوض کننده بودند تا این جانب به جمهوری تاجیکستان از مملکت‌های خارج از آن جمله چین، ترکیه و آمریکا وارد کرده میشد. ما باشد محصولات خود را خانه به همه نمود استانداردهای جهانی موافق آورده می‌خواهیم در تمام آسیای مرکزی به فروش برآوریم. امروز در کارخانه بنیاد تالار اساسی را ساختمانچیان صاحب تجربه جمعیت سهامی کشاده MPMK اوراتپی شهر استراوشان با اوج تازه ادامه داده ایستادند. رؤسای نزدیک راههای کلان حدود کارخانه جمعیت دارای محصولات محدود شریف روز به اندازه 1000 متر طولانی توسط اسفل خوشصفت قرپوش و آشخانه جای استراحت مسئولین و کارگران بنیاد گردیده برای فعالیت منبع اهل مهنت شرایط سازگار مهیا کرده می شود. تاکید به مورد است که در حدود جمعیت دارای محصولات محدود شریف روز دو گرمخانه معاصر نیز بنیاد کرده شده است که یکی برای پرورش لیمو و دومی جهت استحصال قرنفل شیرین بلغاری و زراعت‌های برای حفظ صحتی کارگران ضروری نگرانده شده است. مضبوط بابازاده از شهر استراوشان برای برنامه اخبار. идомаи барномаи ахбор. дар шаҳру вилоятҳои федератсияи Россия масъулони ҷамъияти тоҷикон барои дар сатҳи баланд таҷдид намудани 30 солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон тадбирҳои бошукӯҳи идонаро ба нақша гирифтанд. аз ҷумла дар вилояти Иркутск ба ин муносибат ҷамъомади тантанавӣ баргузор гардида дастовардҳои даврони соҳибистиқлолӣ ба намоиш гузошта шуд. гузориши Маҳмадалӣ Сафар ва Хуршеди Сайдаҳмад.
ҷамъиятҳои тоҷикон дар шаҳру вилоятҳои федератсияи русия дар баробари тарғиби таъриху фарҳанги пурғановат инчунин ҷиҳати арҷгузорӣ ба муқаддасоти миллӣ тадбирҳои муҳиму саривақтиро амалӣ менамоянд. муҳимтарин дастоварди миллати кӯҳантамаддуни тоҷик истиқлоли давлатӣ ба шумор меравад ки маҳз ба ин васила кишвари мо дар арсаи байналмилалӣ шинохта шуда мақом ва ҷойгоҳи хос пайдо кард. дар вилояти иркутск федератсияи русия бо дарки баланди ватандӯстӣ ифтихори миллӣ ва худшиносии ҳамватанонамон аз истиқлоли давлатӣ ки заминаи рушди тараққиёти бесобиқа ва зиндагии босаодатеро барои сокинон фароҳам сохт эҳтиром ва арҷ мегузоранд. имсол ки дар мамлакат 30-умин солгарди истиқлоли давлатӣ бо дастовардҳои беназир ва раванди босуръати корҳои ободониву созандагӣ ҷашн гирифта мешавад, ҳамватанонамон дар шаҳру вилоятҳои федератсияи Россия бахусус вилояти Иркутск ҷиҳати баргузории тадбирҳои идона омодагӣ мегиранд. дар ҷумҳурии тоҷикистон яке аз маъракаҳои асосии пешвоз гирифтани ҷашни сисолагии истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистон мебошад. дар вилояти Иркутск ман як фестивали бисёр хуб дорем бо номи пули дӯстӣ. дар доираи ҳамин фестивал мо як чорабинии миллии фарҳангӣ вобаста ба ҷашни сисолагии истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистонро албатта ташкил карда мегузаронем ва ин ҳамин ҷашнро мо кӯшиш мекунем ки дар дигар шаҳру ноҳияҳои вилояти Иркутск ташкил карда гузаронем ва бо як дастовози хуб ҳамин ҷашни сисолагӣ дар вилояти Иркутск барои мардуми мо ҳамчун як иди умумии миллии тоҷикон шавад. истиқлоли давлатӣ барои миллати тоҷик воқеан неъмати бебаҳо ва сарчашмаи пешрафту тараққиёти бесобиқа аст ки дар ин давра тадбирҳои муассири ободонӣ дар ҳама самтҳои ҳаёти ҷомеа амалӣ карда шудааст. маҳмадалӣ Сафар, Хуршед Саидаҳмад аз вилояти Иркутски Федератсияи Русия барои барномаи ахбор. тамошобинони арҷманд, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. Тансиҳату хонобод бошед.